салому дуруд ба кулли ҳамватанон. Рости гап ман як ду нафар занг зад ки меган Рафоат хонаи худо рафта, дарак надорам. Баъд дур омадам дуруни сайташ дидам, ина нигоҳ кунед, як даст хонаи худоро ҳам хеле қапидагиаю, аку аниқ неста ки Рафоат худаш ҳаст нест. Ба як сурати дигар дар дари кадом набинед сурата? И сурат дар дари кадом ваяй меҳмонхонаи акир аниқ кардан дар кор. Ростиша ман намедонам, коли мебинем. нақсаб хизонах парвардигор ҳамамона ба муроду мақсад мумрасона худованд гуноҳҳои кардагимона бубахша, парвардигор сармона дар пеш ягон номард хам накуна. худои худованди карим дар раи рост ҳидоятмон кунад. хай насиб иншоалло леко акай дусмуро дар ҳаҷ омадагия дигамо хоҷи шидагия дига қатимо гап мезана намезана гуфта чӣ кардам таваккал ба худо омадам гуфтам хай ку Хешид як ҳема дарёда дурасидиме. ба худо қасам хо бовар кунӣ хонаи акай дусмуро номерота як одами дига гирифтам бовар мекунӣ. Як қанд аз он Рафоат боно бовар ки хурсанд шудам. устоди азиз мо шунавидем ки дар фархори мо меҳмоне гуфтам як сари қадам устуда хабар бигирам. Зинда бошед. Бармат Саломат бошед. ҳама дига тинч коро хубай. Худо бошед. Ҳама босига дар қиблагоҳ ховардиё будем ҳама қасам шумо як. беҳтарин Зинда бошед. ҳамин шогирдо ки моро ёд мекунанд мо хурсанди хизад. Шогирд ҳам мета дӯст яка дӯст. саломат бошед раҳмат. Зан ма гуфтам дӯсти мо мода истад бигирем ва як дастархон партои тайёриро дидам. ман ин фархорро тӯй доштум шунавидем ки шумо иҷода гуфтум як сари қадам ака устуда хабар бигирем ҳоҷӣ. Зинда бошед, зинда бошед. саломат бошед. Муборак шуд сару либосоро дига кадаи та. ака меган ки шаҳри ячшма рафти ячшми дига так кор мекунӣ. О. ба он хотир пеши ҳоҷи бобо омадем ака гуфтем сарро маҳкам Та кунем. балои та ҳама корда ақад мегиранд. Қанта бизан. Ман тра оятхони там дидагим ам хай як ҷоя будем пуи қавақ. Рости гап ма худа гап надорам афар. Буно зинда бошед. Ташаккур, зинда бошед. Қанта та. кора соз Та чиқар али ҳунар ба ҳунари та ба ҳунар. Шукри худо ма соз. кӯдак санга ма Шукри қуловат худо. Шукронаи Парвардигор. дига ҳам хеле нобуд шида рафтем. Хак дига ин зангайна чи ҳоҷӣ шида гуфтум дига хак дига. Хсон надидест ин кору мора. беҳтарин. Гамна чума ма ҳоҷӣ мақсад бояд мо алҳамдулилла ҳама мусулмон Бале. ҳастем хилас. бале ҳама намозакамоно бихонем мақсад ки коре кунем ки иззати навс ягон кас нарасем ягон каса мазоқ накунем бале ҳам кори гуноҳша накунем мо дига кинои тарбиявӣ мекунем чуба намекунем кинои тарбиявӣ мо гуфтагим ки кино филмҳои тарбиявӣ саҳнаҳои тарбиявӣ суханҳои тарбиявӣ ки як мақсад аймо хурд як чи ибрат бигирам мекунем чуба намекунем нафоат мекунем иншалло хай насиб дар оянда ягон план надоре хатиба ягон клип кунем. чуба чизаи хуби хотирмо баҳри мухлисо мекунем чуба манам бисёр савол метавонам ки мақсад дига намекунем шумо ягон чи гапҳо мардум хучон ба хучон мебофанд набошад ман рости гап ягон бор ягон гап пастубанд хумон задаем ягон чиши ҳар гапе гуфтем барои пиару ягон чи гап задему яке мо ҳамо дӯстимон побарҷоай бо ина занг зади бовар ки хурсанд шудам гуфтем ей шогирди ма занг саломат зади бошед мебарам кае бо ма дар телефонам Рафоат шогирд навистагим Беҳтар. гуфтем шогирдам занг зад ака вале мо хумона ҳаққи устодӣ надорем ака ҳеҷ кади шогирд гуфта наметавонему чиба беҳтарина шумо ба худо бига паҷон барама саломат бошед. хурсанд шудам дига худо чӣ кору бордаӣ ҳеҷ ҳаме пай клипҳо нами тӯй маърака ҳозирашда раҳмат калом не историёта мебинем яке мебинем дар тӯй яке мебинем дар хак мебинем историёта бисёр мебинем видеота мебинем дар инстаграм хубай ай зинда бошед. ҳамин санъаткор кишиди гапи бадам мефаҳмӣ гапи хубам мефаҳмӣ Бале. ҳамин санъаткори асил шидан қинай ака кори мо ҳамин шидай касби мо ҳамин шидай ба қавли ӯ рӯзо хоби мо ҳамияй як хел одамо хобишон калбозияй ҳамин калбшона мегиранд балашода мераванд як шаву як рӯз дар дили як козанам хел мешинанд намеҷунбанд ки ҳамн мақсад ҳам паррандо нафаҳманд гуфта ҳам хел дили козада меистанд ӯ ака хобишон ҳамияй ӯ мардако як суткам хел меистанд мо бефоида мехезанд меоянд хеле пур ҳам калбозо ҳастанд бо дигар як хел мардам мебинӣ фоида боша набоша ҳамин ҳар як каса ҳамин худованд ҳар як марда ҳар як зана худованд дар дилаш ҳамн каспа мендоза ки бале ҳамн қатир рафтор мекунанд барои ҳамуха бародароеме ки ина моро шиндиста ина бародара моро ба навор гирифтаиста зинда бошед и яке хобия и санъаткор шидан духтур шидан
баҳона шидан ҳар як одам бо нон пухтана метавонад як хел بله барои баҳона як хел одам ҳамин нағз мебина нон пухтана нонои ҳар хела кулчаҳои ҳар хела ҳамин хела касби мо урафоат акамия ки мо санъаткорем як кор кардан мегирем иншоалло ки корҳое мекунем мо дар оянда айн вақтш ваъда додагем ки чизҳои хотирмону наву замонавӣ чӣ гуфтӣ بهترینه акаҷон ҳам масад фойза иншоалло баъда хай ака ҳар чӣ мон овард ягон тасбеҳ ҷои намоза ҳамон вақт овардаги бидум худа аку дар хона албатта тасбеҳ ва метум ҷойнамоза метум ки фақат ҳамин ина дили мошин миди ҳатта дору музи ан дили мошин будаги ма метум ки ина дар болош намоз бихонем иншоалло хайя пай қадам ки худат ки бемефаҳми номин бисмиллаҳирраҳмонирраҳим мокам кадем хуdo зуд кам файз абризон нақс абхизон парвардигор ҳамамона ба муроду мақсад момурасона худованд гуноҳҳои кардагимона бубахша парвардигор сармона дар пеш ягон номар хам накунад худои худованди карим дар раҳи рост ҳидоятмон кунад аллоҳу акбар зинда бошед хушомад ана ки мегӯем ман айдим як тараддуди вайшам авқотшам сад фоиз акаҷон шумо бишинед зинда бошӣ мебурам тае бисёриҳо чӣ мекунанд менависанд ака акадис мурод чоши чиба дига клип намекунем ман мехоҳем ранги зангирӣ бо ягон чиз дига кунем ҳай гуфтум насиб оле ку як бубинем ша ай ҳаҷ омада дига надидем ша амура гуфтум ки чӣ кунем ягон фикр ягон ақида ягон клипа ягон чиза ки нақс кунем ки мардум бовар ки девонам када акадис мурод шубане албатта ки мекунем оли як бисёр кас медонӣ як кас нависте ҳамин қатъи акадис мурод хеле чизое чӣ мекунад ягон суруди ҳиндиски накунен мега ҳиндиски ма ак худам медонем ки бачаки ҳиндиски мекунем чӣ хеле гува фикр кардам мегум чӣ кунем гуфтум чанд бор пештон меом дига дуруст дига ай ҳаҷ омадем усу медонам мемонида буде гуфтам бе камтар вақт бизгара баъд ба қапш мекирӣ бегӯ ки биё рафтем дар пай кор фикри хуб кардем ман ваъда мекунам дар пеш ҳамин бародаро ки албатта саҳнаҳои нави хотирмон клип филмакҳои хуби хотирмон ки ба мисли ҳиндиё ба мисли турко як чиза ке кинем ки тарбиявиам бошаву хуб бошаву тамошобоб боша чӣ гуфтӣ беҳтарина ба худо фикри хубе ма ҳаме кира аму бисёр менависам ма бо бисёр кӯдако акадис муродко апаҷои ната ранги зангирӣ бо ягон чиз дига кунем гуфтам хай насиб иншоалло олеко акадис мурод ай ҳаҷ омадагия дига мо хоҷӣ шидагия дига қатимо гап мезана намезана гуфта чӣ кардам таваккал ба худо омадам гуфтам хай ку ай пай кор шуд хай мардум девонамон карда иншоалло пай кор мешем мебинем вай мекунем насиб иншоалло мебинем як чи салфеткавте варени дар чим рехтае дар диди ширини рехта хаха ширини рехта иншоалло ҳамаи кор ширин мешавад пай қадами ширин ки дорем иншоалло ширин мешавад иншоалло ҳамин дар дунё як чиза ки мо як чиза ки мекунем ки ширинак боша ба намакак боша баҳри мухлисо албатта мекунем чӣ бани як вай мекунем як кинофилмако ина хеле акадис муроҷон дига хай нағз рафтен омадем шукри худо мо ҳамин дуо мекунем ки худованди бузург ба хонаи зебо шуморо даъват кунад зинда бошӣ ҳар худованд ҳар каса ҳуҷра муяссар намекунад значит ба худованд чанд қарости ки худованд ҳуҷра муяссар гардон ба ҳамин хотир хай устодам бигем хато намекунем барое ки шумо беҳтарин инсонем хай насиб иншоалло ки бо пай кор мешем гап нест қантам занафарбоно ма чӣ хел дарё дод расидем ту чӣ хел мана кофти ёфтӣ хоб вақт нехона медонӣ чӣ хеле чи номерот я одам зан задам одам я одами дигар зан задам тари карочи аравашгирдо гирифтан номерот дадам гуфтам бе ай хуб ганда устода пишти як кастим кас шинохтаемон мақсад чӣ хела а бача бо тим боле ҳоҷи я зиёрат кунем гуфтем қантам ҳар кас ҳамин фикрано мекунад ман хурсандам қантам ба худо ҳамин хекар зинда бошӣ ҳама вақт сарбаланд бошӣ худованд аҳсара дар пеш ягон номард хам набошад ташаккур ҳазор раҳмат ман миннатдорам мебурам та
چند بار گفتم مال من زنگیر نیستم اکم در رسیه های باید منش بستم نکه روزم ندادی خوردی دیل و جگر ما SMS روی همه که خستم ای خوابم نمیشه این بهانه رایی کن خواستگارا را اول فکری تو یکم و دیگری کارا را فکری اقتا نکن بیایا ای رسیه اپا ایگل سنبی ما متیومش نسیه زنگیر نبود